нафарони фолбину сеҳргар ба хуруфотпарастӣ ва гумроҳии шаҳрвандон сабаб мегарданд. гарчанде борҳо вобаста ба мардумфиребии ин гуна ашхос хабар дода будем, вале ҳанӯз бархе нафарони зудбовар ба фолбину ҷодугар бовар менамоянд. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи исмоили сомонии пойтахт боз як нафар мардумфиреб боздошт гардид. гузориши навбатӣ дар ин хусус. кормандони милитсияи пойтахт дар натиҷаи гузарондани як қатор амалиётҳои оперативӣ муайян намуданд, ки шаҳрванд Бобомуродов Ҷаҳонгир Бахтиёрович соли таваллудаш 1995 сокини ноҳияи Варзоб ба серу ҷоду ва фолбинию мардумфиребӣ машғул аст. воқеан машғул шудан ба серу ҷоду ва фолбинӣ яке аз амалҳои нописандидатарин ба шумор рафта, он нафароне ки ба ин амал даст мезананд дар назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт. вале таассуфовараш он аст, ки новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ боз шаҳрвандоне ҳастанд, ки ба чунин афрод бовар намуда аз ҷодугарону фолбинҳо дармони дард меҷӯянд. дастгиршуда Бобомуродов Ҷаҳонгир худро ҳамчун фолбину ҷодубарор муаррифӣ намуда, бо макру ҳила ашёи барои серу ҷоду истифодашавандаро худ омода ва дар қабристону манзили истиқоматии ҷабрдидагон пинҳон мекардааст. баъдан муроҷиаткунандаро бовар мекунонидааст, ки ӯро серу ҷоду карданд ва барои боварӣ ашёи қаблан худ пинҳон намудаашро бароварда гӯё серу ҷодуро тоза мекардааст. мо ошхона дорем, як шинос мо дута ҷодугара овардан. ҷодугаро ба ман гуфтанд, ки дар ҳамин ҷои кори ту 5 та тумор ҳаст ҷодукардагӣ. ман гуфтам шумо чӣ қади ҷодугаре? гуфтанд ки экстрасенс. баъд ман гуфтам кобин. вайҳо манро ба об рӯӣ карданд. ба сари об ман рафтам, обро овардам ва ё кофтан ёфтан ду туморро ёфтан. баъд аз ман ба маблағи 1600 сомонӣ гуфтан музди меҳнат мо мешавам. баъд ман ба ваё 1600 сомониро додам ва ё рафтам. пас аз он ман камераҳоро тафтиш кардам, камераи ҷои корамро дидам, ки ҳамаш қалбакӣ мебошад. худашон партофтиам. бо ин васила шаҳрвандон ба номбурда ҳамчун нафари сеҳргару ҷинбарор эътиқод намуда, ба ӯ маблағҳои пулӣ ва чорвои худро тӯҳфа мекарданд. баъд гуфтам, ки овои қайтарма ки зад хонаашро шапид. ман гуфтам, ки боз чӣ мекунӣ? масалан хонада бо ҳамхи ҷоду кардагиям, илм кардагиям, ҳамаи тоза мекунӣ. пеш арафтан тайёр кардам, дар ҳамҷо партофтам, ҳамон хонаш, ҳамон чиза, ҳамон қулфа. ана баъди вай қабристонам ҳамхи кардагиям, дар қабристонам ҳамхелӣ кардагиям, масалан ҷоду кардагиям, илм кардагиям, сурат дада. баъд вай тоза кардам дар кор. ба ман вай суратҳои овард, ҳама суратҳои ҳамаш овард ҳамҷо кард. ман суратҳое гирифтам, ҳамҷо суратҳои ятиш гирифтам ва берун рафт, ман гирифтам. баъд пагаш рафтем, дар ҳама як чуқурӣ буд, қабри чуқур буд. дар дуриявай ман партофтам он сурата, дар ҳам чуқурӣ партофтамша. бо пагои дигаш бор рафтем, қитъи ҳамон одам ҳамҷо ман гирифтем, шуштем, тоза кардем, партофтем шид. мисол ман он суратое ки мисол ман мебурдам дар қабристон мепартофтам, ё ки ҳамон қулфе ки дар хона мепартофтам, ин ҳамаш дурӯға. ин мисол ба ин роҳ ман маблағ ба даст меорам. ин мисол кори хатое. мисол шумоам метавонед, ки мисол ҳамин одамо парҳез кунед, мисол дорӯҷӯитон накунед, мисол наравитон мега пешошо. чуноне маълум гардид, дар асл номбурда танҳо ба хотири манфиатҳои шахсӣ барои ба даст овардани маблағҳои пулӣ даст ба ин кирдори мардумфиребона мезадааст. бори дигар таъкид намудан ба маврид аст, ки имрӯз илму донишҳои тиб дар сатҳи зарурӣ тараққӣ ва ташаккул ёфтааст. шаҳрвандонро мебояд аз чунин афроди ҷодугару фолбин дурӣ ҷуста, ба амалу рафтори онҳо бовар накунанд. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати дастгиршуда Бобомуродов Ҷаҳонгир барои амалҳои мардумфиребонааш тибқи талаботи моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот ҷараён дорад.